салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо фақат квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар назди парки Саховат. як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 36 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъат фоизай. хона айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дар назди Калцавои профсоюз. як хонага квартира дар 13 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 198 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъат фоизай. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар назди автосентр. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 37 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъат фоизай. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар назди варзишгоҳ. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 39 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 112 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъат фоизай. хона айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Айнӣ. 3 хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 92 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 271 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъат фоизай. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, дар назди донишгоҳи тиббӣ. 3 хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад. 70 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъат фоизай. хонара 100% ремонт карда дар дастон метиҳанд. фақат даромада зиндагӣ мекунанд. хона лифтам дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.